дӯстон, агар шумо аз Москва ё ин ки Московский област сарҳади Қазоқистонро гузаштан мехоҳед, ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шуморо аз дари хона гирифта ба Қазоқистон бурда меоранд. Бародармон Акай Муҳаммад Раҷаб тӯли 7 сол мешавад ки дар ин соҳа кор мекунад. Мошинҳояшон замонавӣ, комфорт. Боз агар аз номи канали мо ҳазл шоу гап занед, Акай Муҳаммад Раҷаб ба шумо 500 рубл скидка мекунад ва шумо метавонед дар ин пулҳо як обедчаи чиста тоҷикӣ кунед. Рақамҳояшон дар рӯи экран ва дар таги видео. Худо боши Иброҳим Сарасоғ саломат гузаште. Амак чиқи рафтем омадем Иброҳим Сара? Ҳамаи мардуми ғариб дар якум салом. Гуфтанем ки ин ҳамин номерои акараози дар таги чӣ мемонанд номероша занг бизанед 100% рафтем омадем. Гаи паида хушруак мошин комфорт спорт ҳама 100% ошхонаҳои арзон буда ин ҳамин граница даждат намекунӣ мебари бо уҷада шиносои хичон бидиан мегзаронад.